марди дарвеш фақире вориди сартарошхона шуд. усто шурӯъ кард, аммо мӯи сараш нима монда буд ки марди бадҷаҳле ворид шуд. даромад як шапоти дар сари ин мард зад. гуфт: эй каллакаду, ҷоро холӣ кун. дарвеш хест, дигар курсӣ нишаст. гуфт: усто, мӯйсар ва риши маро ба тартиб биёр. пас кард. вақте ки тамом кард, ба кӯча баромад. мошине бо суръати баланд омад, зад. ин мард дар ҳамон ҷо ҷон ба ҳақ супорид. ҳама мардум ҷамъ шуданд. усто гуфт: эй дарвеш, дар ҳаққаш дуои баде кардӣ. дарвеш гуфт: валлоҳе ман қаҳр накарда будам ва ҳатто ҳаққамро бахшида будам, аммо каллакаду ҳам соҳиб дорад. қаҳре соҳиби каллакадуам. дӯстон, ҳеҷ кас бесоҳиб нест дар дунё. худро эҳтиёт кунед. худо нигҳбон.